Доред, ҳаматон шоду, хубу хурсанд. Мана, худо хоҳад, терамои заринам расид, бо даҳво перемена. Хулоса, ин тараф мери, ин тараф мери ва як барги чинор рехсода, он тараф мери, як барги бед рехсода. Хулоса, тирамо ҳамон аст, шамолурам сар зада, шамол салқинӣ, вақти ғуннишини пахта, вақти дарс. Худо хоҳад, сентябрам аллакай 21 рӯзаш сипарӣ шуд. Ҳама касе, умедвор ҳастам, ки ҳар ҷо ки бошед, ки моро нигоҳ мекунед, шоду, хубу хурсанд ҳастед, касбу коротон барака, ватана Худованд тинҷу ором нигаҳ дорад, мусофироро низ дар ҳар ҷо ки бошанд, осудаҳолшон гардонад. Чун ҳамин Ютуб дуромадам, тамошо кардам, як хел фақат листать мекунам, ҳар ҷо эфир, ҳар хел эфир. Гуфтам, манам аз қатори авё ақиб намонаму як дуромадам, бинам, ки ягон кас медурод, моро нигоҳ мекунад. Мана, акои лоиқшон кисе шиносад агар. Бетараф набоше, класс мондан гиред. Ана. Як кун. Як. Класс, класс. Ба назарам, ҳама каса ҳозир дар кору бор ҳастанд, ҳеч ки надаромада истодааст. Ҳеҷ гап не, мо зиқ не, чун баъди эфирам моро тамошо кардан мерам. Инҷа Бустон Сити, яке аз мағозаи навтаъсисе, ки дар рои Масёк шоди шудагӣ аст. Лайк ам занед, ако лайк ана ҳаминҷо байку ята. Ҳамиам ду бор дар экран пахш не, лайк мешавад, дӯстон. Ҳамин фурӯшода. Не, не, ин бор тақсим. Апа, пачкаи зизи чанд сума? Бо тагишан зизи навистага ку, 16 сомон меша. Минам якта гирам, якта гирам меша. Деке зизи гире, зизи. Руваш кунед, домонаш шумо. Руваш кунед. А, Домонаш шумо. Я знаю, гирефтоту. Зизи ана домло рафта. Зизи ба. Валла, зизи брат, я Зизи, зизи, зизи. Зизи бра. Як кун брав, як кун. Як кун. Хайроқом. Бала шанси бакун. Чикоро? Оно ма акс 50 гирифт. Як кун. Оно беу будам, беу. Ва 300 сум. Шукрулло харид. Маъқул нест, ама ма ҳам мефурӯшам, шуд сраз канем гирифт. Шахари ку 300. Чиза? Ине ату ҳам айван. Не, мо бори чихол гап суд. Чикодар 50 сум. 300 сум гирифт, дан дан 60 дод. Хуб аст. Домло чанд пул гирифти бия? Ҳазор чанд дамуда. Зизи чанд пул домуно? 16 сомон мана. Чиза ин? Жвачка. А, бир бир кудако. Бір қадам мечошам. Қанзане, қанзане. Танги чоше, не ход зизи чоше. Як кун бия. Эй! Зинда бошед. Зинда бош. Як муддат акем нонарди чахчах кардан, киси акем нонарди шинохтага, бинем он комментара, чиба ҳеҷ кас нанависти истодааст. Кира шиноса иш. Ва шуморам як таида дайтира накриде. Хоша як тан аз рафшон ҳамин. Бовар кунед, мулонарзӣ не, чанд сола шуде? 8. Мошоалло. Я 8 сол буд. Ҷун кан. Як кун. Беҳтарин. Ҳар дӯстон, нависед ягон чи поён ба хонем, бинем, дар куҷо моро тамошо кардед. Ақаллан салом нависед, номтон гирифта алейктон гирем. Бале. Ду бор дар экран аку пахш кунед, ду бор ҳамто подряд занед, якта лайк мешавад. Лайкам чиз дар корея, дар Ютуб. Ана велосипед бор кардан овардем. Часки як. Як ба ҳамин як ба. Як кун. Як кун. Як як як. Ҳозир ёрдам як. 13 нафар ягон кас значит моро намешинохтааст, на қана салом менависанд, на мепурсанд ки чӣ кор кардед. Э баракаи Вали Азизов, зинда бошед. Инҷа Бустон Сити, мана Бустон Сити, ноҳияи Мастчоҳ. Инҷа райони Мастчоҳ мегӯяд ку чӣ байт я байти Мастчоҳ буд ку монанди шумо райони Мастчоҳ дана буд. Дар дасти шумо пиёлаи чое ки буд, монанди шумо райони Мастчоҳ дана буд. Замонаш бобо ҳам хел байт мехонд. Ҳозир ӯ байтҳоро ҳамақа гум шуда бурафтааст. Ҳеҷ ки ҳамақа кам байт мехонд. Фақат ҳамин Шодибек ҳамин чанд нафар артистон ҳавлиё байт мехонанд. Баъд тои Акросидиқ ҳам мехонанд кам кам. Бӯстон инҷа, бӯстон. Бӯстон. Курозура. Инҷа дӯстам райони Мастчоҳ, назди автовокзал. Я як магазин нав шуда, я Бӯстон Сити ном дорад. خیلی зинда бошед, ако қадр қимат мекунед, миннатдорам. Шумо закат мекунам. Чӣ бурафтам гуноҳи? Ки? Акам, Чор самуси даи буда я бурафтем. Чор самуси. Ҳаёт дигу ма ҳам хегу одам бурда ки ба охират рӯшан шуда. Ана. Стресс. Стресс. Одам чор самуси. Гап зан ино ҳамаш ино ҳам май помишени. Хуб барна. Зех шуда. Як кари. Таърифаш кун дар Креския. Ҳар рӯз крест мерезия ба зимня олиш кунем. Зинда бошед, зинда бошед. Раҳмат барои комментарияи хубатон. Мирзо Раҷабов, привет. Зинда бошед, зинда ва саломат, сарбаланд бошед. Бачаи Тюмен, Мирзо Раҷабов. Чӣ ҳол доред? Кору бор зиндагиётон хуба? Нам как гуфтӣ буда ҳамин Ютуб даромадам, як эфир ҳам листать кардан гирам. Ман е дар ТикТок як хел эфир гуфтам, манам ақибати амино ақиб намонам. ТВС 85, салом. Як одам дорам, рафту ман виждат дорам. Лекин дар дилам рафтам, инорам яд мекунам, мепарком рам. Як одам. То вақти шамол, яна му шамоли ҳаким ту хок бардошта даста рӯ шаписода. Э, газ замин пуле кана. Э, Ахирай ман тикоро газ накард, тикоро. Ба худо фақат кард. Бобо. Алҳамдулилла, ҳамашон аст қариб. Саломат бошед, зинда бошед. Мардак бори гандум харидаш кард. Абдусамад чӣ мегӯ? О, шумо ахиру напурсед, шумо пеш ай одам пур. Ман ака Абдусамад, ака Абдусамад. Абдусамад, кудум мухлис ту мегӯд, ки Абдусамад чиз гуфт зада онҷа. Як кун. Сухани Абдусамад битед сухана. Мо байт тамом кардем, навбат ба шумо. Напардед. Лайк мемона. Лайк ҷо ним одам ба худ ҷинди кард. Зинда ва саломат бошед. Артоф тета. Рамоя рост рост, ол да Америка нига мекардан, о тараф дунё. ТВС 85 чол дореш, мо дар ҷумҳур нигаҳ карсоде. Ман ки воҳим кардам, гуфтам, ки дар Америка нигаҳ карсодем. Не, ва топе заправку. Оне сар мо бутун хок шуда бара. Мо қия шумо яки хокор руфто ва дастр каломо зада. Вақти ма топе заправки лотуна. Найфи каки бутун. Я зана радир мошина шти бу. Аммо қимерза. Я мазмута. Гуям э барон се дорам биё.